قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз ва подписчикони канали Бонуи Тоҷик. Имрӯз блога сар мекунем аз кӯча. Ҳаво ҳавои хуб дина имрӯз худо хоҳад ба ман выходной буд. Пагоҳ худо хоҳад кор боз. Инҷо нотариус рафтидиам. Ҳозир хоҳарчаам гуфт, ки ҳамин тарафова аз светофор гузашта нотариус ҳасту, лекин наёфтидиам. Доверенность гирифта мефирсанам худо хоҳад хонава. Пагоҳ худо хоҳад акуҷанам билет дорам через Ӯзбекистон 13 000 ба гирифтиам, беҳад арзон нархи билет. Худо хоҳад писарчам гирон мебиён, ҳаминҷа мактаб метиҳам. Ҳозир нотариуси биям, чи инҷо куҷо бошад? Мана ҳозир доверенностьа гирифта буромдам, тайёр шудааст ва ҳамроҳи акоҳоям ва хоҳарчаам маслиҳат кардем, ҳамроҳи хоҳарчаам маслиҳат кардем, ба кинотеатр меравем. Баъд ду бародараман низ таклиф кардем. Дурӯға гуфт, ки аллакай билета харида шудагӣ, дигар ягон шансошон нест отказ карам. Ба худо хоҳад соати 9:30 ба кинотеатр бимерем. Камтар боз навор мегирам. Худо хоҳад насиб бошад, бо мо бимонед. Как говорят русские, не переключайтесь, оставайтесь на нашем канале. Вот так. Инҷа Академ парк. Инҷо перекусить даромадам. Фалафела ҳама таъриф мекард. Фалафела заказ кардам, якуми маротиба хӯрдам, ба ман маъқул нашуд. Ба дигарон чӣ хел наметавонам, ба ман маъқул нашуд, рости гап. Куда ты вылетаешь? Выныриваешь, Инҷа мо открываешь чуть-чуть, ҳозир сразу стоишь. ба кинотеатр рафта истодаем. Коргари нафаре, ки як духтари рус ҳамроҳи хоҳарчаам кор мекунад дар финский магазин, бо мошинаш моро ҳамон тараф мерафтааст, моро то торговый центр мебарад. Там с детьми поедете, там и с детьми Бо мо будете, бошед. и горочки детские маленькие. Инҷа мо аллакай Синема Парк боомадем, дар воқеъ дар торговый центри Гранд Каньон. Пойда иштем. Ҳозир бистакам ёздаҳи шаба, сеансаш сар мешавад. Ана инҷо ҷоҳо холӣ, ҳеҷ кас, одам кам буд. Ужастика талла кард хоҳарчаам. Ҳамин қадар гуфтам, ки ужастик не, ягон вай ба дароем, комедия не, ужастик гуфт. Ҳамин хело бовар кунед, гӯшама руст карда, чашмама пӯшида кинои то охир тамошо кардем то соати 12:30 шаба. Бовар мекунед, як хеле шиштам, на ҳамон тараф ба нигоҳ кардам, гӯшам руст, чашмам пӯшидагӣ. Ай, ваъда додам, дигар ман намерам ин хеле страшилкаҳошба. Бо ин 3D 4X интихоб кард. Худе ки хун чоштагӣ барин, ҳар як одам кушад, хун об, оби холӣ рӯятон ба чошта меистад. Соат 12. Соат 12:30 шудааст. Хайр, ба ҳама шаби хуш. Баъд аз кинотеатр се самокатро ним соат ба прокат гирифтем, қариб 500 рубли русӣ шуд. Як давраи кӯдакии ҳаштчоруму аку-укоҳо ба ёд овардем. Как всегда, ману Фарзон хоҳарчаам натавонистем ҳай карда. Ман то ҳатто як маротиба ғалтидам, рости гап, ва гуфтам, дигар намешинам. Ҳамин хел бениҳоят зӯр буд неки. Бо хоҳиши хоҳарам инҷо торт омода кардам. Тортро, рости гап, якумин маротиба ин намуди тортро пухтам. Не ки якумин маротиба пуштам, нағз омад, беҳад бамазза. Кремаш бошад креми пломбирный. Иншоалло, рецепт мегузорам. Имрӯз тайёр кардам. Рӯзи дигар борщ тайёр кардам. Борщро беҳад нағз мебинам. Ҳатто модарам мегӯянд, ки борщи ту мазза мешавад гуфта. Секреташ ҳамин, ки ман лаблабӯи ҷӯшонида шуда аз тёрка гузаронда меандозам пеш аз авқота кашидан. Як 10 минут меҷӯшонам, боз баробари ҳамон лаблабӯ ин хеле вай меандозам. Уксус. Як, якуним чайная ложка меандозам. Смотря чанд қадар объёмаш ба нигоҳ кара авқот. Рангаш гум намекунад, сафед намешавад, суп сурхи хушро мебиёд, бамазза мешавад. Таъмашам ҳатман омода кунед, боварӣ дорам, писанд меояд. Ассалому алайкум. Ман инҷо аз ҷои корам як сумкаи универсальный, як кошелёк барои документҳо ва як несесер харидам. Ҳозир аз пакет гирифта нишон медиҳам ба шумо. Ана ҳамин сумкая, сумкаи дорожный аст. Ба 799 сӯми, яъне 800 сӯм рубли Русия харидам. 38 литр мебурдасем. Инҷо бениҳоят качествоаш нағз. Инҷо кисача дорад. Ана материалаш нағз. Фирменный аст. Ин хеле дастакош сахтакак, прочный. Инҷо бо як замокча дорад. Ягон ҷо рафтам, даст гирифтам ба ана ин кошелёкро ба 249 сӯм харидам. На самом деле ин 1000 сӯм меистад нархаш. Ин бошад 3300 буд, ба фикрам, агар хато накунам. Ин бошад ҳазору чанд пул меистод нархаш. Инро мо скидка кти, яъне наклейка кти харидем. Харидам. Бениҳоят нағз, ма ба маъқул шуд. Айни қисми ин раҳ ва аэропорт ба билетҳои андохтан, ба билету паспортҳое якта ҷово меистад, нағз. Агар ки Евроспар бошад наздикиош, ба ҳозир акция рафтааст, как раз Питер ба ҳамин халако метавонедтон харидтон наклейка кати. Инаш бошад худи косметичка барои инҷаш ба замокча дорад. Замокчааш ҳаст. Боз инҷоям замокаш ҳаст. Инҷоям як сетка дорад. Вместительный, бениҳоят чизи хуб. Мана пушташ биям низ замокаш ҳаст. Ин хеле ин барои вешалка ҳам мешудааст, вешалка ва об рехтан. Бениҳоят чизи нағз будааст. Мана инҷаш бим инструкцияш ба кара мондагӣ. Зубная щётка, зубная паста, инам хел чизое мемондем. Ҳам худи вешалка баринам корбас кардем. Ана ҳамин сумкаро ба ҳамин карта харидам, яъне бепул. Дар ин бонусам буд, бепул харидам, яъне подарок барин. Бениҳоят чизи нағз. Шумо низ агар касе дар Питер зиндагӣ кунад, агар метавонед, ин аксия то моҳи август идома медиҳад, метавонед харид. Наклейка, ҳатман наклейка ҷамъ карда. Сафар кардам ба роҳи дур, азизон, ба шаҳри дигару мулки ғарибон. Сафар кардам ба роҳи дур, азизон, ба шаҳри дигару мулки ғарибон. Дили тангам дар ин олам нағунҷад, шудам пазмони рӯят модари ҷон. Дили тангам дар ин олам нағунҷад, шудам пазмони рӯят модари ҷон. Шудам паз